ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар ноҳияи Рӯдаки қарор дорем, гардиши фабрика. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мосси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аст. 8 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар якум ошёнаш ҷойгир мебошад. Мана ҳамин гуна подъезд мебошад ва худи хонаи фурӯшӣ. Як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ бо таъмири хуб таъмин аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо як ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. хонаи дӯстони азиз таъмири нав кардагианд. ҳоло баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. дар ҳуҷраи истиқоматӣ кондитсионер ҳаст. дар наздикии хона бозорчаҳо, мактаб, садик, коллеҷи тиббӣ, масҷид ва дигар чизҳои дар корӣ қарор доранд. бо транспортам мушкилӣ нест. ва ин ошхона дӯстони азиз. кухни гарнитур часпондагианд, витишкаам ҳаст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар ҳоҷатхонаву ҳаммом системаи вентилятсия ҳаст, термексам часпондагианд. нархи хона бошад 255 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки саршавияшон 97 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.